сарчашма ва инкишофи санъати муҳорибавии намуди варзиши таеквондоро ба се давра рабт медиҳанд. Давраи аввал ба давлати Кориё рост меояд. Кориё давлате буд дар нимҷазираҳои Куриё, ки баъд аз пош хӯрдани шоҳигарии Сила аз соли 935 то соли 1392 вуҷуд дошт. Дар он солҳо ҳаракату амалҳои ҷангиеро ба сарбозон меомӯзониданд, ки ба ҳаракатҳои имрӯзаи таеквондо хеле наздикӣ дошт. аз ин хотир давраи аввали пайдоиши ин намуди варзишро ба он замон нисбат медиҳанд. давраи дуюми рушди таеквондо бошад ба асри 14 рост меояд, ки дар он замон ҷопониҳо ба давлати бузурги Чосон, Куриёи имрӯза, пайҳам ҳуҷум мекарданд. аз ин рӯ ба фармондеҳони чосонӣ лозим омад то ба лашкариён дар баробари омӯзонидани тактикаи ҷангӣ маҳорати муҳорибавиро ҳам биомӯзонанд ва натиҷаи ин тадбирҳо китоби муодоботхонҷӣ гардид, ки дар он маҳорати муҳорибавии давраи аввали таеквондо ба воситаи расмҳо тасвир шуда буд. дар баъзе аз сарчашмаҳо дард шудааст, ки новобаста аз ин ҷопониҳо ба чосониҳо пирӯз омаданд ва чосониҳо ба давлатҳои ҳамсоя гуреза шуданд. сабаби асосии паҳн шудани таеквондо дар олам маҳз ҳамин воқеаи таърихӣ шудааст. 15 августи соли 1945-ро давраи нави рушд ва ё инкишофи санъати муҳорибаи куриёгӣ меҳисобанд. маҳз дар ин давра мактабҳо барои омӯхтани муҳорибаи куриёгӣ таъсис дода шуд. аммо дар он мактабҳо на таеквондо, балки намуди муҳорибае бо номи тансудо омӯзонида мешуд, ки омехтаи таеквондо ва санъати ҷангии чин ва ҷопон буд. таъсисдиҳандаи яке аз мактабҳои зикршуда Чойхонхи, ки генерали артиши Корея буд, ба ҳарбиён ҳаракатҳои махсуси ҷангиро меомӯзонид. ӯ бештар кӯшиш мекард то намуди варзиши миллиашон, ки аллакай бо намудҳои варзиши муҳорибаҳои Чину Ҷопон омехта шуда буд, ба шакли қаблӣ ва ба номи худаш баргардонида шавад. дар ин кор ба ӯ президенти ҳамонвақтаи Куриё Ли Син Мана кӯмак мекард. генерал Чойхонхи то ҷое муваффақ шуд ва соли 1959 ассотсиатсияи таеквондоро ташкил карда. аммо ин ҳама то замони аз даст додани дастгириҳои ҳамешагии роҳбари давлат буд. дар соли 1960 пас аз оне ки Чойхонхи эътибораш назди президент коҳид, роҳбарони дигар мактабҳои муҳорибавӣ аз ин фурсат истифода бурданд ва номи ассотсиатсияи тхеквондоро ба ассотсиатсияи Субоку иваз намуданд. бояд гуфт, ки дар иваз намудани ном ҳам аз идеяи Чойхонхи истифода бурданд, ки гуфта буд: ин намуди варзиш хоси миллати мо аст ва бояд номаш ҳам миллӣ бошад. Субоку муҳорибаи анъанавии мардуми Корея ба ҳисоб меравад. баъд аз чанде роҳбарияти варзиши Корея ба хулосае омаданд, ки бояд номи Субоку тағйир дода шавад ва баъд аз овоздиҳӣ ассотсиатсияи Тхесудо ташкил карда шуд. соли 1965 генерал Чойхонхи боз роҳбари ассотсиатсияи Тхесудо таъин гардид ва ассотсиатсияро ба номи аввалааш баргардонид, яъне ассотсиатсияи Тхеквондо. ҳамин тавр Чойхонхи тавонист баъд аз заҳматҳои зиёд соли 1966 Федератсияи байналмилалии таеквондоро ташкил бидиҳад ва ҳамин тавр бо гузашти солҳо ин риштаи варзиш ба тамоми давлатҳо паҳн гардид. соли 1972 хонаи таеквондо ташкил карда шуд ва як сол баъд аз ин аввалин мусобиқа аз ин ришта, яъне таеквондо ВТФ гузаронида шуд. соли 73 якумин мусобиқаи ҷаҳонӣ аз намуди таеквондо ВТФ ҳам ташкил шуд ва сол ба сол таеквондо ҳамчун намуди миллии кореягӣ дар тамоми ҷаҳон тақсим шуд ва равнақ ёфт. ин риштаи варзиш аввалин маротиба соли 2000 ба бозиҳои олимпӣ қабул гардид ва сар карда аз ҳамон вақт дигар дар тамоми бозиҳои тобистонаи олимпӣ варзишгарони ин риштаи варзиш имкони маҳорати худро нишон додан доранд. аз рӯи баъзе аз маълумотҳо бароямон маълум гардид, ки қаблан ҳам, яъне то ташкил кардани федератсия дар соли 1992 Шодӣ Саидов аз пайи ташкил намудани федератсияи ин риштаи варзиш будааст. Таеквондо ВТФ дар ҷумҳурии Тоҷикистон
таърихи начандон зиёд дошта бошадам, аммо аз солҳои 80 сар карда дар Тоҷикистон гурӯҳҳои алоҳидаи теквандо ВТФ амал менамуданд ва якумин нафаре ки теквандо ВТФ-ро ба ҷумҳурии Тоҷикистон овард, ин Шодӣ Саидов мебошад, ки Шодӣ Саидов ҳамчунин якум президенти Федератсияи теквандо ВТФ-и ҷумҳурии Тоҷикистон мебошад. аввалин теквандочи Тоҷикистон ин Саидов Шодӣ мебошад, ки аввалин камарбанди сиёҳро дар Тоҷикистон ҳамин шахс гирифтааст. агарчи федератсияи таеквондо ВТФ дар кишвар аз соли 1992 расман ба қайд гирифта шудааст, вале мутаассифона дар он солҳо на он қадар рушд дошт. нафарони кам ба ин риштаи варзиш ҷалб шуда буданд, аммо бо кӯшиши мураббиёни ҳамон давра, мураббиёне ки то имрӯз дар федератсия фаъолият мекунанд, оҳиста оҳиста теквондо ВТФ дар Тоҷикистон паҳн гардид. агарчи бо сабаби воқеаҳои маълум федератсияи навтаъсис ҳеҷ наметавонист ки ба пуррагӣ корро пеш барад, вале ташкилкунандагон ва мураббиёни федератсия кӯшиш намуданд ки аввалин мусобиқаи ҷумҳуриявиро аз ин риштаи варзиш бигузаронанд. якумин мусобиқаи ҷумҳурии Тоҷикистон, чемпионати Тоҷикистон соли 1994 ташкил карда шуд, гузаронида шуд ва дар он варзишгарон аз шаҳри Душанбе, аз ноҳияи Файзобод, аз ноҳияи Ҳисор, аз гирду атрофи шаҳр, ноҳияи атрофи шаҳр ва аз шаҳри Хуҷанди, он вақта вилояти Ленинобод иштирок карда буданд. дар ҳамон солҳо шаҳру ноҳияи тобеи марказ, бахусус шаҳри Турсунзода, Ҳисор, инҳо беҳад хуб варзишгарони хуб доштанд. рақобат байни шаҳри Душанбеу ноҳияи тобеи марказ ва вилояти Бадахшони Кӯҳӣ ва вилояти Хатлон Суғд хеле ҳам хуб буд. чун федератсия навтаъсис буд, аз ҳисоби нарасидани мутахассисон танқисӣ мекашид ва ин нуқтаро роҳбари кумитаи доварони федератсияи таеквондо ВТФ-и ҷумҳурӣ, довари дараҷаи байналмилалӣ Давлатшо Мирзоев чунин шарҳ дод. пештар ки мо мусобиқаҳое ки баргузор мекардем, солҳое ки солҳои навтаъсиши федератсия, мо аз хориҷ доварони бо таҷриба ва байналмилалӣ даъват мекардем ва оно ба мо курсҳои кӯтоҳмуддат, хеле кӯтоҳмуддат баргузор мекарданд, ки барои омода кардани доваронам муддати кӯтоҳ буд ва зиёдтар оно кор мекарданд, доварони мо меомӯхтанд. ҳамин тариқ федератсия ва кумитаҳои дахлдор тавонистанд, ки бо ҷалб намудани мутахассисони хориҷӣ ва гузаронидани дарсҳои довариву мураббигӣ то ҷои сатҳи дониши доварону мураббиёнро баланд бардоранд. айни замон дар федератсияи теквондои Тоҷикистон 5 довари дараҷаи байналмилалӣ фаъолият дорад. фикр мекунам ки барои Тоҷикистон, барои мусобиқаҳои дохилӣ дар Тоҷикистон мешавад, дар федератсияи теквондо мушкили доварам нест, чунки бо дастгирии кумитаи ҷавонон ва варзиши назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон хеле зиёд курсҳои бозомӯзии доваронам гузаронида шуда истодаанд, ки ин имкон медиҳад ки зиёд кардани сафи доварони касбӣ. баъд аз гузаронидани аввалин мусобиқаи ҷумҳуриявӣ, варзишгарони ин риштаи варзиш ба шаҳри Тошканд ба мусобиқаи байналмилалӣ сафарбар гардиданд. мунтахаби ҷумҳурии Тоҷикистон соли 1994 дар мусобиқаи ҷоми сафири Корея дар Ташкент, мусобиқаи байналмилалӣ буд. Дар он ҷо дастаи Тоҷикистон иштирок карда буд. Бачаҳо дар он ҷо соҳиби ҷойҳои намоён гашта буданд. мутахассисони ин риштаи варзиш иброз медоранд, ки новобаста аз иштирок кардан дар якчанд мусобиқаҳои байналмилалӣ ва гузаронидани аввалин мусобиқаи ҷумҳуриявӣ дар кишвар, кори федератсия дар он солҳо на он қадар хуб пеш мерафт. бинобар воқеаҳои маълум дар Тоҷикистон,
федератсия наметавонист дар он сатҳи зарурӣ дастаи худро варзишгаронро омода кунад ба мусобиқаҳо. ин мушкилиҳо боис ба он гардиданд ки дар соли 1997 федератсия бо як қатор тағйиротҳои нав дубора аз қайди давлатӣ гузаронида шавад. соли 1997 баъди аз нав ба қайд гирифтани федератсияҳои варзишӣ дар ҷумҳурии Тоҷикистон раиси федератсияи таеквондо ва ВТФ ҷумҳурии Тоҷикистон аз нав интихоб карда шуд ва роҳбарии онро Субҳонқулов Сафаралӣ ба ӯҳда гирифт ва аз соли 1997 сар карда федератсия аз сари нав фаъолияти худро шурӯъ кард. баъд аз оне ки федератсия дубора пурра аз қайди давлатӣ гузаронида шуд, акнун барои мураббиён ва донандагони ин риштаи варзиш лозим омад нақшаи дурнамои худро барои рушди минбаъдаи таеквондо ВТФ ташкил бидиҳанд. роҳбарияти ҳамондавраи федератсия якчанд корҳои стратегиро якчанд нақшаҳои стратегиро дар пеши худ гузошт ва ба амалӣ кардани онҳо шурӯъ кард. яке аз дастовардҳои хуб дар он давра ин буд ки он мураббиёне ки мустақилона амал мекарданд ва масалан сатҳи касбии онҳо ба талаботҳои федератсия ҷавобгӯ набуд, федератсия ҳамаи он мураббиёнро ҷамъ карда. нақшаи кории дигаре ки мо болотар вобаста ба он ишора карда гузаштем ин буд ки бояд барои тамоми мураббиён дарсҳои бозомӯзӣ бо иштироки мураббиёни баландтаҷрибаи хориҷӣ гузаронида шавад ки ин барои ҷалби наврасону ҷавонон ба ин риштаи варзиш то ҷое кӯмак кард. қариб ки ҳар сол дар Тоҷикистон семинарҳои мураббигарӣ мешуд барои сатҳи касбии мураббиёнро бардоштан ва дар байни 2-3 сол ин корҳо натиҷаи хуб дод. масалан сатҳи мусобиқаҳои дохилии Тоҷикистон баланд гардид, барое ки сатҳи варзиши варзишгарон баланд шуд, сатҳи техникии варзишгарон баланд шуда буд. ҳангоми суҳбат мураббиён бароямон иброз намуданд ки маҳз баъд аз курсҳои бозомӯзӣ натиҷаи кори федератсия ва дастовардҳои варзишгарон то андозае қаноатбахш гардид. ва дар натиҷаи ҳамин корҳо буд ки аз соли 1997 сар карда дастаи мунтахаби Тоҷикистон дар мусобиқаҳои байналмилалӣ оста натиҷаҳои хуб ба даст овардан сар кард. масалан яке аз мусобиқаҳои бонуфузи ҳамон давраҳо охирҳои солҳои 90 ин ҷоми иттиҳодияи давлатҳои мустақил буд ё кубок СНГ ки дар он 15 давлати собиқ иттиҳоди шӯравӣ дар он иштирок мекарданд. ва чӣ хеле шумо медонед, масалан дастаҳои ҷумҳуриҳои масалан Федератсияи Россия, ҷумҳурии Ӯзбекистон, ҷумҳурии Қазоқистон, ҷумҳурии Озарбойҷон, давлатҳои Прибалтика, онҳо фаъолияти федератсия онҳо дар дараҷаи баланд буд ва онҳо дар мусобиқаҳои бонуфузтарини дунё иштирок мекарданд ва сатҳи касбии бачаҳоам варзишгаронам хуб буд. яке ба ин нигоҳ накарда варзишгарони мо дастаи мо хуб баромад кард, дар онҷа ҷои намоён гирифтанд, бачаҳо ҷои аввалам сазовор гаштанд, ҷои дуюм, қариб ки бе медал ҳеҷ кас барнагашт. мураббиён иброз намуданд ки ин дастовардҳо рӯҳияи варзишии мураббиёну варзишгаронро хеле баланд бардошт ва натиҷа чунин шуд ки баъд аз чанд соли дигар варзишгарони мо дар мусобиқаҳои дигари байналмилалӣ аз худ маҳорати воло нишон доданд. дар бозиҳои исломӣ дастоварди хуби дигар ин дар бозиҳои исломӣ дар давлати Арабистони Саудӣ соли 2003 ба фикрам. дар он ҷо Насриддин Ворисов варзишгари тоҷик ҷои дуюмро ишғол кард ва дигар варзишгаронамон хуб баромад карда буданд. масалан дар вазни 76 кило варзишгармон Раҳимов Нурулло аввалин бор чемпиони амалкунандаи ҷаҳонро
варзишгари аз ҷумҳурии исломии эронро ғалаба карда буд, ки инам барои он вақта барои федератсияи таеквондо дастоварди хуб буд. пас аз оне ки варзишгарони ин ришта ба чунин дастовардҳо ноил гардиданд, барояшон имкон даст дод то дар кишвар мусобиқаи байналмилалӣ бигузаронанд. дар соли 2004 аввалин бозиҳои давлатҳои осиёи марказӣ баргузор гардид, ки дар ҷумҳурии Тоҷикистон шуда гузашта буд. дар он ҷо масалан ба рақобати сахт аз ҷониби варзишгарони ҷумҳурии Ӯзбекистон ва варзишгарони ҷумҳурии Қазоқистон нигоҳ накарда, бачаҳои мо тавонистанд дар умум дастаи Тоҷикистон байни духтарону байни писарон 18 медал ба даст оварданд. аз он ҷумла 6 медали тилло ва дар ҳисоби дастави Тоҷикистон, дастаи мунтахаби Тоҷикистон оид ба таеквондо ВТФ дар ин бозиҳо ҷои аввалро сазовор гашт. то баргузории чунин як мусобиқаи сатҳи байналмилалӣ дастаи мунтахабро аз ҳисоби варзишгарони боистеъдод ва таҷрибадор лозим буд пур намоянд ва барои ин баъзе мусобиқаҳои дохилӣ ташкил карда шуд. барои ташкил кардани дастаи мунтахаби ҷумҳурии Тоҷикистон мусобиқаҳои dastavӣ байни минтақаву шаҳри Душанбеу ноҳияи Тобе марказ ташкил карда шуд ва он вақт дастаи мунтахаби ҷумҳурии Тоҷикистонро таъсис доданд. кормандони федератсия иброз медоранд, ки давраи пурмаҳсули мураббиён ва варзишгарони ин риштаи варзиш аз соли 2013 то соли 2015 ба ҳисоб меравад. аз солҳои 2013 то 2015 бисёр ҳам дастовардҳои хуб ин федератсия ба дастовардҳои хуб ноил шуд, ки инҳо Гулов Алишер дар бозиҳои Осиё ҷои дуюм гирифт ва Нигматов Фарҳод ҷои сеюм, Шокир Раҷабов ҷои сеюм дар бозиҳои Осиёи 2013 ва Моҳру ки духтараки тоҷик дар бозиҳои Осиёи чемпионати Осиё ҷои сеюмро ишғол намуданд. пас аз ин дастовардҳо ҳайати кории федератсия дар нақшаи дурнамои худ як қатор мусобиқаҳои байналмилалиро, ки дар солҳои оянда баргузор мешуд, ҷо намуд ва варзишгаронро барои иштирок дар мусобиқаҳои дар пеш истода омода мекард. 2017 бошад бозиҳои осиёӣ, ки дар Ашхобод баргузор гашт, Нигматов Манучер ҷои дуюмро гирифт аз Тоҷикистон, аз намуди ВТФ. ин соли 2018 ки гузашт, дар чемпионати кушоди Осиё варзишгарони мо ки рафтанд соҳиби 8 медал шуданд. аз он ҷумла 2 ҷои якум, 2 ҷои дуюм ва мондагиш ҷои сеюм. ҷои якумро ин Шоҳмуҳаммаду Муҳаммад Ҳасан ва Ибрагимов Амал, ҷои дуюм Мирзоев Рамазон ва Шоҳмуҳаммад Муҳаммад Ҳусейн. имрӯзҳо ки дар кишвар мактаби ҷумҳуриявӣ оид ба намудҳои варзиши таеквондо фаъолият дорад, то ҷое барои рушди ин риштаи варзиш кӯмак мерасонад, мегӯянд мураббиён. дар ҷумҳурии Тоҷикистон мактаби ҷумҳуриявии олии варзишӣ оид ба намудҳои таеквондо амал мекунад, ки дар ин мактаби ҷумҳуриявӣ намудҳои таеквондо рушд мекунад ва ин мактаб ҳам сами худро дар рушди таеквондо мегузорад. ба ғайр аз ин чанд варзишгарони хуб аъзоёни дастаи мунтахаби ҷумҳурии Тоҷикистон варзишгарони ҳамин мактаб мебошанд. мураббии дастаи мунтахаби ҷумҳурии Тоҷикистон, 2 мураббии дастаи мунтахаби ҷумҳурии Тоҷикистон кормандони ҳамин мактаб ҳастанд. роҳбарияти федератсияи мазкур мегӯянд, мо дар нақшаи дурнамои худ як қатор мусобиқаҳои муҳими байналмилалӣ бахусус бозиҳои Олимпии Токио 2020 ва бозиҳои Олимпии 2024-ро ҷо намудаем ва барои ин аз ҳоло омодагӣ дида истодаем. ба ҳамин хулоса омадем, ки мо бояд як нақшаи муштарак дошта бошем.
ва мо ин нақшаро таҳия кардем дар якҷоягӣ бо кормандони мактаби ҷумҳуриявӣ таҳти роҳбарии набиёв ҳалимҷон ва мактаби варзишии рақами 2 шаҳри душанбе, чунки дар он ҷо ҳам бисёр варзишгарону мураббиёни хуби теквондо ВТФ дар он мактаб ҳам кор мекунанд. Ва ҳамин се сохтор имрӯза ҳамун нақшаро таҳия кардам ва ин нақша дар ҷараёни тасдиқ гардидан аз тарафи кумитаи кор бо ҷавонон ва варзиши назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон мебошад. баъд аз сабту суҳбат бароямон маълум гардид ки ин риштаи варзишро ба кишвар Шодӣ Саидов, дорандаи камарбанди сиёҳ, аз ин риштаи варзиш овардааст ва маҳз ӯ барои ташкил кардани Федератсияи таеквондо ВТФ дар кишвар саҳми бориз дорад.